бачаҳои азиз, ба дасти мо боз як китоби нав расид. Ин китоб басу калон аст, номаш аҷиб. Чиҳо тухм мегузоранд? шояд шумо ба ин савол ин тавр ҷавоб гардонед. Паррандаҳо тухм мегузоранд. Мурғ, мусича, зоғу ака, ҳудҳуд ва ғайра. дар ҳақиқат мурғ тухм мегузорад. мана дар ин расм намоён аст. дар ин расм мусича ҳам тухм гузошта чӯҷа бароварданист. дидед? ана як чӯҷа аз тухм берун омад ва ба мо салом мегӯяд. лекин аҷоибот акнун сар мешавад. яъне фақат паррандаҳо тухм намегузоштаанд. ана сангпушт, калтакалос ва қурбоқа ҳам тухм мегузоштаанд. хуб, боз чиҳо тухм мегузоранд? гов? не. шутур? не. ҳоло саҳифаи дигари ин китоби аҷоибро варақ мезанем. хонед. мурча, шапарак ва малах ҳам тухм мегузоранд. фаҳмидед? китобро боз варақ мезанем. хонед. ин паррандаҳо дар лонаашон тухм гузоштаанд. инҳо кадом паррандаҳоянд? парасту, эзорсурхак, лаклак, ҳудҳуд, гунҷишк. аммо аз ин гап хабар доред? мор ҳам тухм мегузорад. морбача аз тухм берун меомадааст. мор дар сурухии дарахт ва ковокии хок тухм мегузоштааст. акнун саволро бори дигар такрор мекунем. чиҳо тухм мегузоранд? бачаҳои азиз, агар ин китобро бо диққат мутолиа кунед, ба ин савол чандин ҷавоби дигари хуб хоҳед гирифт. китобро нависандаи бачаҳо Зулайхо Тошева навиштааст ва барои ин китоби рангаю зебо Мирзо Фирӯз Сулаймонӣ расмҳои ҷолиб кашидааст. мо ба ҳамаи онҳо, ки дар чопи ин китоби зебо саҳм гузоштаанд ва ба ҳамаи онҳо, ки ин китобро бо диққат мехонанд, ташаккур мегӯем. хуш бошед, бачаҳои азиз. китоб хонед, китоби бисёр хонед, то дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст ғолиб оед.